Ин махсус барои ҳамин лимонарный. Як ҳамин плёнка 5-6 сезон мебарад. Ҳама саволое ки шумо ба ман дар комментария нависед, ҳама саволҳоро ҳамаша ба ҳамин соҳиби лимонхона метиҳем. Оз бояд сири дигаша нишон метиҳем шумода. Расходи ҳамин лимонарный аввал як то охира, нол то охира 15,000 сомон рафт. 15,000 сомон тахмин рафтаги ая бе устопулӣ. Хай усто худтон кардагӣ. Аллакай дар онҷо гулкарам коридагӣ. Подписчикои канали Чӣ гуфтӣ ва ҳамаи тамошобинон, бо хоҳиши баъзе бародарон мо хостем видеоро ба шумо съём кунем. Видео дар мавзӯи як проекти лимонхона мешавад. Видеоро бо диққат то охир тамошо кунед. Мо бо соҳиби ҳамун лимонхона суҳбат мекунем. Ҳама саволое ки шумо ба ман дар комментария нависед, ҳама саволҳоро ҳамаша ба ҳамин соҳиби лимонхона метиҳем. Видеоро бо диққат тамошо кунед, ба саволҳо ҳамаш ҷавоб метиҳад. Хай, рафтем. Инози бародарон медонем дуни лимонарный ҳамаша мебинем, съёмка мекунем, дар борааш ҳамаша гап мезанем. Инам бови деҳқонай, ҳозир ҳамаша фаҳмонда метиҳем. Рафтем. Хелесе бародарои, инам як проекти лимонарный беҳтаринай, проекти калонай. Ноз мо дар борааш қатъи ҳамун соҳиби ҳамин лимонхона гап мезанем. Ҳамида чанд қам сум расход шидагиай, лимонҳо чанд солай, кай кордагиан, ҳамаша гап мезанем. Видеоро бо диққат то охира тамошо кунед, ҳатман ба шумо маъқул мешавад. Ана дар ҳамин проекте ки навоз шумо лимонарный кардагиед, ҳамин размерш чанд ба чандай? Размер дарозиш 20, барош 8 метр. 20 да 8, а? Ҳамин дар чандта семенблок рафтагиай общий? Общий 700 семенблок рафтагиай. Хай бо инаи тарафуш баландиш 1.5 қариб фундамент ай сангай. 700 та семенблок рафтагиай бо 1.5 фундамент чинегеда ба санг. Ҳамин тарафуш. Ҳамин тарафуш. Ҳамин семенблокҳоро мисол устоҳо чанде ҳамира чиндагианд донаша? Ира аку худмон чиндагием. Ахтон устоино ха худтон чиндагин. Хай хе боша беҳтарин, кам расход мешавад. И фундаментам худтон чиндагин? Фундаментам худмон чиндагием. Агар ҳамира устоҳо бичинанд чанде мечинанд мисол? Фундамент агар усто бичинанд семенблок 1 сум донаш. Квадрати санг 35 сум. 35 сум як погони метри санг, семенблока 1 сомони донаша. Беҳтарин. Ана фермое ки ҳозир шумо ҳами дар ҳами проекти лимонхона кардагиед, як донаи ҳамира чанд сум соз кардагианд? Агар усто соз кунад, як донаш 35-40 сум соз мекунад. Як донаша? Не, худмон мо соз, худмон соз кардагием. А маҳсулоташ ай худтон мешавад, мисол вақте усто соз кард? Албатта, о маҳсулот. Мехари усто соз мекунад. Маҳсулоти худтон мехарету усто соз мекунад. Лекин мо худмон соз кардем. Худтон соз кардем. Ҳамин че ки дар ҳамин лимонарный расход шудагай, ҳамаша худтон кардагӣ, на? Бале. Беҳтарин. Ана килонкае ки мисол наи тараф то и параи ҳамун лимонарныйро омадагиай, чанд метра килонкаай баруш? Килонка баруш 8 метра. 8 метра? 8 метр, дарозиш 22 метр. 8 да 22. Метра мера чанди хариден? Метруш 27 сомонӣ. 27 сомонӣ як метр ҳамин килонкара дар бозор. Ин махсус барои ҳамин лимонарный ай. Як ҳамин килонка 5-6 сезон мебарад. 5-6 сезон як килонкаи кашидагӣ мебарад. Тобистонда ҳуй мекунед, зимистонда бо мепӯшонед. Аввали моҳи майда ҳуй карда мегирӣ, бо ай октябр, аввали ноябр бо маҳкам мекунад. Беҳтарин. Ҳамин лимоное ки ҳозир шумо коридагиед чанд солай? Лимоное ки коридагием, чӣ хел дидесед? Ё 3 сола шудагиам. Ҳозир мо 3 сола шудагиан, ҳол ҳосил доштагӣ нестан, а? Аку ҳосил медодану мо камтар бо ҷоҳошонро иваз кардем. Дар вақти гул кардануш ҳосил надодан, аку имсол насиб ҳосил метиҳад. Метиҳад. Уҷа аз 3 солагиш бояд ҳосил битиҳад? Бояд ҳосил, ақаллан бояд ҳар кадомуш 10, 15, 20 тагӣ бояд банда. Бояд ҳосил медод ҳамин сол. 20 бояд ҳосил медод. Ана ҳам лимоне ки шумо шинондагед, як дона ҳаминро чанд сум мегирифтагин? Як донаш 20 сум, ҳар кадомаш 20 сум. Як дона лимон 20 сомона аз бозор. Вақте шумо гирифтед чандқа буд? Майда буд, як сола буд? Майда, ҳам як навда борим будад. Як навди майдага. Ҷа 3 солда ё ҳами қайшидагиан? Не, мо 2 сола буд гирифтем, 1 сол дига муқишта. Лимон худаш 2 сола буд, шумо гирифта 1 солда уҷа ҳами қашида. Ана то вақте ҳамин лимоно калон шидан, мисол шумо дар ҳамунҷа метавонед дига зироат корида ҳосил. Мо аллакай дар инҷа гулкарам коридагием. Соли пешина мо дар инҷа бодринг корида будем, помидор корида будем. Ҳосили хуб дод. Ҳосили хуб дода, помидор, бодринг. Ҳозир гулкарам коридагием. То вақти помидору бодринг гулкарам мегирем, баъди вай бо помидор, бодринг. Ана як савол дигар шумода. Ана хайра шумо устогиша худтон кардагин, мисол ина маҳсулотша ҳатман шумо харидагин, ҳамин хел рост аст, мисол чанд сум шумо ҳамида маҳсулот харидагин барои ҳамин лимонарни? Расходи ҳамин лимонарни аввал як то охира, ҳамин нол то охира 15,000 сомон рафт. 15,000 сомон тахмин рафтаги ая бе устопулӣ. Хай усто худтон кардагин. 15,000 сомон дар ҳамин. Агар хай усто кати аму 20,000 сомон. 20,000 сомон дар ҳамин як лимонарни меравад. Чанд дона шумо лимонарни? Дарозиш. Дарозиш 20 да 8, 6. Да 6. Чандта лимон кордагин? Дар инҷа 9 лимона. Расстояние байни ҳардигариш 2 метра. 9 та байн расстояниш 2 метра байни ҳар як лимон. Бо ду тараф ҷо мемонад. Ана ки шумо ҳозир дар инҷа як қатор лимон мешавад ё шумо метавонед дар тараф бо лимон бикоред? Аку дар барош ки 6 метр аст, 2 қатор кардан хуб нест, да? Калонтар кишидан танг ҷо танг мешавад. Барам як қатор хуб айда, бо дар онҷа ягон чи дига мекорим, ягон сабзавоту. Дига зироат мекорӣ мешавад, на? Бале. Баландиш 3 метр аст, да? Тахмин. 3 метр ҷои баландуш, мисол тараф 2.93. 2.93. Ҳама ҷои баландуш 3 метр қариб. Ана ҳозир шумо боз як лимонарни дига кардесин. Дар бари ҳамин бояд. Дар бари ҳамин проект мешавад, а? Айнан ҳамин мешавад. Камтар вай бо айда майда, вай 18, 2 метр айда майда. 2 метр айда майда, я бор дига ушаб. 18. Ҳеҷ хеле бародаро, мо дар бораш гап задем бо ҳамун соҳиби ҳамун лимонарни. Ана инҷа бо якта проекти дига айнан ҳамун сохтестиян. Камтар ауда баландтар, не ки ӯ 20 и 18 мешавад. Кам 2 метр ауда камтар. Ин ози лимонам коридагиян. Дар таи ҳамун килонка. Фундамент ки десед баландиш уже 2-2.5 метр бардоштагиян. Ё худшон усто, мисол ҳаминро агар як устои дигар бардорад, ҳар як пагони метри ҳамида 30-35 сомон пул мегирад. Ин ҳозир ҳамиё худшон бо ина устогика бо як лимонарни дига бардоштаистанд ина ба симентблок. Ин симентблок ин намуд назар ба симентблоки кабуд и гарм мегирад, да? Ина як сири дигаша бародаро, ина симентблоки кабуд, айна ин симентблоки сафеда, ӯ симентблоки кабуте ки мо шумода нишон додем, ион назар ба во хубтара, гармтар мегирад. Ҳамин лимоно ҳозир коридагиян, торша пӯшонанд ё Оз бояд сири дигаша нишон метаҳем шумода. И турбара мемонӣ, турбара мемонӣ, вақте ки ҳам фермаро тайёр мекунӣ ку, охири ҳамун ферма арматур, ҳам як ферма ду арматур мешавад ку, боло поён. Баъд ҳами охирш омада як арматур мекунию, ҳамун арматуре ки меояд ҳам ферма рамои дуруни ҳами шкафаам медарояд, ҳамун хел меистада. Хел сварка чӣ намекунӣ, хам хел меояд? Меёри, мемонӣ, тамом. Ҳамаш ҳам хел омода омода дар ҳамин места. Уна у тарафша бояд тайёр. Ина лимонхонае ки тайёр аст, ина, бародаро. Агар видеои мо ба шумо маъқул боша, ҳатман лайк, дар комментар нависед, бародаро, чӣ видеое ба шумо маъқулае, мо ҳатман съёмка мекунем, гап мезанем. Боқӣ дар паноҳи Аллоҳ бошед, видеои моро интизор бошед. Хайр.